салом алейкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали Автодушанбе. Бародаро, пеша видеоро сар кардан як видеоро лайк мемонем бародаро, баъд видеоро тамошо мекунем, оно дастгирӣ мекунем. касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии мо. пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар ватсап ё ин ки имо раон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. як бор дигар лайкҳои бепула хабар мегирем бародаро. Яка мошини фурӯши мои ВАЗ 2107 мебошад ки соли барори 6 2002, объем мотор 1.3, сӯзишвориш бензин, коробка педашаш механика, дар инҷо соҳиб мошин гуфта аст. мошин ягон проблема надорад, мотор 03, карбюратор аст, рошносум дар кора, алиш намешава. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 14500 сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем 107000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 880 68 00 55. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. дая мошини фурӯши мои ВАЗ 2106 мебошад ки соли барори 6 2000, объем мотор 4, сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш механика, дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. харидори аниқ бошад занг занад, боз савдо мешавад. мошин беҳтарин ай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 9000 сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем 66000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 918 92 20 29. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сея мошини фурӯши мои BMW 3 Series мебошад ки соли барори 6 2006, объем мотор 2, сӯзишвориш бензин, коробка педашаш автомат, дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин сахт тозаи бадай, задагӣ нестай, зангаш нестай, ранг шудагӣ не. қарор дорад ин мошин дар хуҷанд. нархи мошин 85000 сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем 628000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 927 78 88 87. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯши мо Opel Astra G мебошад ки соли барори 6 2003, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш механика, дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. дар ҳолати хуб қарор дорад. кондитсионер ях, фақат бензин гаштагӣ ай, 1 сола техас мотор дорад, задагӣ пусидагӣ нестай вапше. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 58000 сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем 428000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 0 20 21 99. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯши мои Mercedes Benz бошад ки соли барори 6997, объем мотор 1.8, сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш механика, дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. састояниш зури бадай, 8 моҳ документ дорад, 4 баллон навай, аккумулятор нав. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 47000 сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем 347000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 900 00 70 67. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯши мои Toyota Camry мебошад ки соли барори 6 2007, объем мотор 2.4, сӯзишвориш бензин, коробка педашаш автомат, дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. Toyota Camry Японка Limited мошин беҳтарин аст, 4 диска, баллон нав, хадавои 100%, мотор коробка 100%, нозада тозаак. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 105000 сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем 775000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 931 56 56 56. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯши мо Opel Astra F мебошад ки соли барори 6992, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш механика, дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хуб аст, техас мотор нав, 100% нахадуай, боз муомила ҳам дорад. қарор дорад ин мошин дар кони бодом. нархи мошин 22000 сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем 162000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 987 44 70 00. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
8 ماشین فروشی مرسدس بنز باشدکیسالی برای 6998 ABM мотор ДВС سوزشوارش بنزین коробка پیداشش механика дар амҷосои мошин фтас мошин беҳад тоза аст рошно сум дар корай балоно навай хадаҳои нав ягон расход надорад фақат ҳай мекунӣ қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 65000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 635000 рубл мешавад телефонҳо барои тамос 888 84 47 71 маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.